Ассалому алайкум, дӯстони азиз, мардуми Ютуб, подписчикои канали Савдо ТВ. Навор навори хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. Навори беҳтарин 9 дона хонаи фурӯшии Душанбе аст, ки бовар кунед, дӯстон, мардуми Ютуб, хонаҳо гарени арзонанд. Тамошо кунед, маъқултон мешавад. Ягон хонаи арзон мехарем, худо хоҳад. Рақамҳоро мегузорам барои қабули реклама. Хона, замин, мошин, чизе ки бошад, дар WhatsApp рӯй кунед. Дар Ютуб, дар Тикток, дар Инстаграм, дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ карда ҳаракат мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта битем. Дар баробари тамошои навор лайкотона монед, дар канал обуна шен. Аз куҷо, то чанд сума, аз кадом территорияҳои шумо дар хона дар кор, замин дар кор, квартира дар кор, фикротонро дар комментария нависен. Худо хоҳад, аз рӯи комментҳои шумо мо ҳаракат мекунем, навор кунем. Наворро бо диққат тамошо кунед. Ман видеора ба касараш мекунам, тамошо кунед. Дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский область кору фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон метиҳем, ки почти ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон мерасад. Тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Мақсад, ба дили пур аз номи канали Ютуби Савдо ТВ занг занед. Борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар, омада худшон бортона мегиранд, прямой Тоҷикистон мебаранд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фархор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Тоҷикистон. Хулас, боршон мерасад. Ҳар ҳафта почти боршон Тоҷикистон мебаранд. Бародари азиз, аз номи канали мо занг занед. Беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати акаи Нозим. Марамат, срочно боротона занг зада рой кунед, бародари азиз. Мегзарем ба аввалин квартираҳои фурӯшӣ. Нигоҳ кунед нархҳоро, просто дам бигирен. Квартираҳои фурӯшӣ ҳастанд дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак. Як хонага масоҳати 30 квадрати метр 95 000 сомонӣ, духонага масоҳати 40 квадрат 120 000 сомонӣ. Барои маълумоти бештар дар рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp мегузорам, метавонед, дӯстон, занг бизанед. Ин хеле нархҳо фақат дар канали Савдо ТВ мешавад. Медонед, канали Савдо ТВ ҳаррӯза хонаҳоро навор мекунава, ҳаррӯза хонаҳоро савдо кардеста, ба ҳам хотир зиёдтар равонмон мекунанд. Иморат мега аз чор ошёна иборат буда, якум ошёна тайёр, як хонага, духонага мондагиай бо нархи дастрас. Деворо чӣ хел мебинед, бо газоблок кардагӣ, перегородҳо кардагӣ. Хулас, хонаатон салқинак мешавад. Метавонед боз занг бизанед, маълумоти пурраша бигирен. Нигоҳ кунед, бачаҳо, як хонагаи 30 квадратный метр 95 000 сомонӣ ай, доллар нест, 95 000 сомонӣ ва духонага масоҳати 40 квадрата 120 000 сомонӣ ай. Хеле нархҳоам мешидайда. Кадомет ки мегирӣ, успеть ки мега, ҳамин ду хона мондагиай. Занг занен, чахчах кунен, бигӯен, ки аз канали Савдо ТВ мо тамошо кардема, занг задестем. Оштон шава, каси успеть кард аз мо навор кардан, аз шумо лайк мондан, бачаҳо. Мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Як дона хонаро навор мекунем, дальше ба хонаҳои Душанбе мепарем. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ гарени арзон астае, ки дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Гулобод, ҷамоати Чорсада, сехонага масоҳати 10 сотих замин 170 000 сомонӣ ай. Гӯш кесен, 170 000 сомон, 10 сотихи се хона. Адресҳоша бо диққат гӯш кунем, ку Савдо ТВ оиди ҳамин хонаи Данғара чӣ мега. Ду Ватсап мегузорам, занг мезанен. Кухня, баня, дегдонхона дора, обаш 100 метр дур аз хона мега. Ба шланг биёрен, бо беҳтарин мешавад. Свет дора, 2021 сол сохтагиан, ба лои девол бо фундаменти. Хоб, фундаменти хона мега баландиш 120 ай. Хонаҳо ремонт доранд. Мактаб, масҷид, беморхона, аптека о қадари дур нестай. Ҳуҷҷат қарор дора, кредит намешава, пули нақд гирифта мешавад. 170 000 сомонӣ. Дӯстони азиз, ҳаракат кунен, успеть кунен, занг бизанен, маслиҳат карда бихаренаш. Мо фақат, дӯстони азиз, навор мекунем бари хонахаро. Лайкотонро гузорен, дар канали Савдо ТВ обуна шен. Тикток дорем, Инстаграм дорем, гузарен, тамошо кунен. Хоб, Тикток, Инстаграм мо бо номи Савдо ТВ ҳай, дар оҷа ҳам хонаҳоро навор мекунем. Гузарен, тамошо кунем, бача азиз. Хулоса, оиди хона дута Ватсап, якто Русия, якто Тоҷикистон мегзорам, метавонед худтон бо маълумоти пурраша бигирен. Бачако, ма дарвозаҳоро обзор кардагиам, эълонтон мекунам, тамошо кунен. Ҳамаи маркаи дарвоза дора, под заказам, яъне ки тайёршам ҳастай. Ба дили пир занг занен аз номи канали худам, худо хоҳад. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Марҳамат, фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи Восеъ. Доставкашон бесплатный, дӯстон. Ба тамоми шаҳру ноҳияҳо доставка доранд. Аммо ноҳияҳое ки дурдастанд, ӯ тарафу хай маслиҳат мекунена, ҳаққи доставка мегирав. Дохили ноҳияи Восеъ, Кӯлоб, Фархор, Данғара, ин тарафҳо, дӯстон, бесплатный доставка доранд. Марҳамат, занг занед. Любой маркаи дарвозаҳо дорад, дӯстон. Метавонед заказ кунед, под заказ ҳам тайёр мекунанд, яъне ки тайёрошам ҳастай, худотон муроҷиат бикунед, бача азиз. Нархи навои дарвозаҳо аз 3,5 ҳазор сум сар мешавад то 10-15 ҳазор сомонӣ. Аз ҷумла ҳалонҷикҳо ҳам тайёр мекунанд, барои болои дарвозаҳо хеле тайёр мекунанд, бача азиз. Хоб, металлои дарвозаҳо аз 0,8 сар карда то 1,8 ҳаста, дӯстони азиз. Худотон боз оиди ҳамин дарвозаҳо, оиди маслиҳати нарх наво ва заказ кардан метавонед дар рақамҳои зери видео буда, яке дар рӯи видео мемонем, муроҷиат бикунед, бача азиз. Рақамашо мегузорем, аз номи канали ютуби Савдо ТВ занг бизанем, бачакои азиз. Вақте ки дарвозаро заказ мекунем, бародари азиз, байни 8-10 рӯза шумода тайёр карда, то ҷое ки лозим астай бурда мерасонанд. Марҳамат, аз номи канали ютуби Савдо ТВ дарвозаҳоро заказ кунем. Дарвозаҳои босифат, дарвозаҳои акай Зиёратшо дар ноҳияи Восеъ, дӯстони азиз. Мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки масоҳати 2 сотих замин ва дорои чор ҳуҷра. Чӣ хеле ки дар аввал қайд кардем, хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе шид. Дар як ҳафта се бор хонаҳои фурӯшӣ Душанбера навор мекунем. Пашти ҳар рӯз навор ки дорем, 4 рӯз хонаҳо аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон мешавад, як рӯз, 3 рӯз аз Душанбе мешавад. Тамошо кунед. Нашоти хона: ноҳияи Фирдавсӣ, Дарёбод, Душанбе, 485 ҳазор сомонӣ. Ҳавлии фурӯшӣ бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чорхонага, ошхона дора. Документҳо 100-фоиза ҳай. Ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Дарёбод, маршруткаи 5 то пеши хона мия. 485 ҳазор сомонӣ, нархҳои Душанбе гарини қиматҳай. Мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Бовар мекунен, бовар намекунен, дӯстон, одамое ки маро тамошо мекунед, ба хотири хонахарӣ ма как додар, кадоми да додар мешавам, мегумтона ки чӣ хонаи фурӯшии Душанбеи арзонтар ки ҳаст, ман наворош мекунем. Бачаҳо ҳатто рӯӣ мекунанд, ҳамин ҳаракат мекунем, арзонтароша навор кунем. Аз ин арзонаш фикр мекунам нестай, бачаҳо. Бисёр ба умед нашенда, яъне гуфтамонам пешакӣ, навороро тамошо баъзе одамо ҳастай, фикр мекунанд, шояд ягон хонаи арзони арзон боша. Хеле ҳолатҳо мешава, редко, редко, дӯстон. Баъзе шахсиятҳо аз ҳисоби қарздор будан, бемории вазмин шудан, хеле ҳолатҳо аки редко, редко мешава. Гуфтамонам, дӯстон, нархи навои Душанбе хонаҳо беҳад қиматай, расиётатона гирен. Оиди хона: назди автодром, Душанбеда, 450 ҳазор, срочно фурӯшӣ, дуҳуҷрага, сесотиха. Маълумоти пурраша бигирем, бачаҳо. Ҳафтум километр. Мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки масоҳати 3 сотих заминаё як ҳуҷрага дорад, дӯстони азиз, як ҳуҷрага, сесотиха. Ана ин хона бошад, дар ноҳияи Фирдавсиам ба қарор дорад, шаҳри Душанбе, ба 500 ҳазор сомон нархи хона. Назди ҳавлигӣ фурӯшӣ иборат аз сесотиха бо як дару як хона, навес, гараж дора. Фирдавсӣ, маҳаллаи Южный, назди мактабҳо, садику масҷидҳо, поликлиника, больница наздик ҳастай. Роҳи калон наздикай, свет, об доимӣ ҳастай. Магазин, аптека наздикай, ҳамаи ҳуҷҷатҳо ҳастай. Боз савдои соз дора. Нарха 500 ҳазор сомонӣ гуфтем. Аз номи сомонаи Савдо ТВ кадоме ки занг мезана, бо арзон ҳам мешавад. Марҳамат, успеть кунен, бигиренаш. Мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки дуэтажаҳай, масоҳати 6 сотих замин дораву чорҳуҷрагаҳай, дар 9 километрай. Анаи хона гарени арзонай, нигоҳ куненда. Чоркомната ва иморатҳои ёрирасон, 6 сотих замин. Проекта бинед, чӣ хел фасоно, якум этаж, дуюм этаж. Ремонтҳои хонаам хушрӯакай. Ами хона теза савдо мешавад, нигоҳ кунед оли. Хоб, 6 сотих замин дар 9 километр баъди дарвоза, роҳи калон, 1 километр боло, болои мағоза. Ин ҳамиҷа қарор дорад, бачаҳо. 400 та мегаша. Нархша 400 та мега, бо савдои соз дора, худтон успеть кунед, бигиренаш. Масъалаи лайкҳо да, дӯстон, беҳад кам дастгирӣ мекунед. Чӣ хел ки мо навор мекунем, дар асл мо меҳнат мекунем, навор мекунем, не ки дастгирии шумо нест. Як лайк намемонед, намедонам барои чӣ бошад. Мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯширо бинед, дар кадом ҳолат, ки ҷода қарор дорад. Таги домора бинед, аз поён дохили хонаҳоро тамошо кунед. Як комната квартира, чорум этаж, 37 квадратный метр, дар Гипроземай, дар шаҳри Душанбеай, 399 ҳазор сомониай. 399 сета нол. Як ҳуҷрагаи 37 квадратаҳай. Квадраташ камтар калона, як хонаи калонак. Чорум этаж, Гипрозем. Маълумоти пурраша метавонед бигирен, ремонтоша тамошо кунед, кадом ҳолат. Хоб, обои кардагӣ, тирезаҳо часпондагӣ, пардаҳо часпондагӣ, яъне люстри фасону қолинои хушрӯ, боз арзон мешавад. 399 ҳазор. Успеть кунен, аз номи канали Савдо ТВ занг занед, бачаҳо. Хонаҳотонро видео кунен, адресҳоро пурра рӯй кунен, маълумотҳои бештари хонаро пурра нависонда рӯй кунен. Мо реклама кунем, баҳри харидоро пешкаш кунем, видео карда партем, бачаҳо. Мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар Корвон, 65-ум микрорайон дар қарор дорад. Қисмати бания ҳоҷатхонаш ҳамин ҳолат. Ду комната, коридор дора. Двухкомнатный квартира, дуюм этаж, 53 квадрат метр, бародари азиз. Душанбе, Корвон, 65-ум мекере микрорайон. 458 ҳазор сомонӣ нарх. Духонагаи чизу чорааш қатӣ фурӯхта мешавад. Медрои зиндагиро сар мекунӣ. Аз ҷумла кондитсионер, ях, телевизор, кинои бойка, кухни гарнитур, шкафи фасони хушрӯ, қолинҳо ва ғайра. Саршавии Корвон, 65-ум микрорайон, сеэтажа хона, дуюм этаж мега, 53 квадрат, 458 ҳазор сомонӣ. Об, светаш доимӣ ҳай. Зиндагии шоҳона бо 458 ҳазор сум сар мешавад, бачаҳо. Мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. Боз квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки 56 квадратный метрай. Духонага, шашум этаж, 56 квадрата, коллеҷи тиббии шаҳри Душанбе. Ҳамин территория дар повороти Ленинград аст, гардиши Ленинград, фабрика Ленинград, назди коллеҷи тиббӣ аст ку, ҳамонҷо, дӯстони азиз. Духонагаи 56 квадрата, 438 ҳазор сум нархш. Назди коллеҷи тиббӣ хона дар шашум ошёна буда мебошад. Дом дорои ҳафт ошёна ҳаст. Маълумоти бештар бо тариқи телефонҳо. Хонаҳо обои хушрӯ, фасон, ошхона, ки кухниш ҳамин ҳолат, қисмати дохили хонаҳо ремонтҳои фасон, дарҳои хушрӯ, потолокҳоро бинен, яъне фигуральный гирифтагӣ, обои хушрӯ. Маълумоти пурраша занг занен, бигирен. 438 ҳазор сомонӣ. Ай, гапзанӣ шалпар шидам. Э, бача, лайка монен, ба бачамо лайка, бачача. Мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки як ҳуҷрага квартира, шашум этаж, 48 квадратный метр, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. И арзонтар буд, яъне ки ҷои ободтар буд, хеле удобный, зури бад буд. Ахир дамондем. Ман хотир мегӯм, бачаҳо, навороро ҳаракат карда то охира тамошо кунед, сабр кунед. Баъзеҳо ҳами вақти видео мефарда медрояд. Гузаронда гузаронда тамошо мекунед, хеле накунед, бачаҳо. Шояд хонае боша, ки қимат боша, не ки ҷои обод боша. Шумо цена ра нигоҳ накунед, бачаҳо, медонед, ҳаста ҷое, ки нархаш қиматай, не ки гарени ободай. Ба ҳам хотир ҳаракат карда вақтона, хай, вақт сарф мешава, бо диққат тамошо кунед. 15, 16, 14 дақиқа ҳаррӯза навор мекунем. Қане, 320 оиди квартира занг зад. Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика сари роҳ, срочно мешидагӣ. Нархшай 320 000. Лайка монен, поделиться кунен, подписаться кунен, комментария кунен, аз куҷо то чанд сухона дар корай. Зинда боше. Навор махуш боша, нависен, ки савдоте ба пеш бошад.